дар чорабини доираи васеи олимони муайққони ватанӣ хориҷӣ аспирантону унонҷӯён ва донишҷӯён иштирок намуданд. иштирокдорон дар оғози конфронс доир ба ҳолати муосир ва муаммоҳои рушди баҳисобгирӣ, бухгалтерӣ, таҳлил ва аудит, мушкилоти татбиқи стандартҳои байналмилалии ҳисоботи молиявӣ ва дигар самтҳои соҳаи ҳисобдорӣ андешаронӣ намуданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вохӯрӣ бо соҳибкорону сармоягузорони хориҷию ватанӣ қайд намуда буданд ки ҳар як корхонае ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият мекунад бояд пайваста зина ба зина ба стандартҳои байналмилалии ҳисоботи молиявӣ гузарад ва ҳисоботҳое ки таҳлилу пешниҳод менамоянд онҳо бояд тибқи стандартҳои байналмилалии ҳисоботи молиявӣ тайёр карда шаванд, чунки ин барои ҷалб намудани сармоягузорони хориҷӣ амри ҳатмӣ мебошад. Мақсад аз конференсияи баргузор намудаи мо аз он аст ки донишҷӯёну олимони ҳамин соҳа бисёртар ба ҳамин риштаи баҳисобгирӣ завқ пайдо кунанд ва мутахассисони соҳаи баҳисобгириро дар сатҳи байналмилалӣ тайёр намудани мо амри саривақтӣ аст. дар идома муайққони соҳаи иқтисод вобаста ба масъалаҳои муҳими татбиқи амалияи хориҷии ба ҳисобгирии идоракунӣ дар Тоҷикистон, инженерингии муҳосибӣ, паёмадҳои рушд дар шароити рақамикунонӣ, мушкилоти ба ҳисобгирии андози фаъолияти соҳибкорӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳҳои бартараф намудани он, стандартҳои байналмилалии таҳсилоти касбии муҳосибӣ, баҳои вазъи ҷорӣ ва дурнамои татбиқ, масоили муҳими амалияи аудит дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бо маърузаҳо баромад намуданд. Сипас кори конфронси байналмилалии масоили муҳими назария ва амалияи ба ҳисобгирии муҳосибӣ, таҳлил ва аудит дар шароити муосир дар бахшҳои гуногун идома ёфт.